ассалому алайкум тамошобинони канали Мама Лайф. Бахшида ба ҷашни Иди Саиди Фитр мағозаи Ормонмол иқдоми идонаро ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон пешниҳод менамояд. Суроғаи мағоза, поёни корвон, ҳафахтар, гардиши гулбута, таги доми якуми нӯҳошиёна, ситораи корвон, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Тамошобинони азиз, молҳои ин мағоза аз ҷиҳати сифат ва нарх аз дигар мағозаҳо куллан фарқ мекунад. тамошобинони азиз, молҳои ин мағоза аз брендҳои машҳури ҷаҳонӣ иборат аст. Барои харидорӣ аз ҷиҳати сифат ва нарх пушаймон нахоҳед шуд, чунки аксарияти молҳо бо худ тӯҳфа доранд. Фурсатро аз даст надиҳед, вақт кам мондааст. Дӯстони азиз, холодильники Позис ина российский диден 2 метрай беҳад холодильники калони хушрӯй скидка қатияй ҳам бо тӯҳфа дода мешавад. Як микроволновкаи блески ки 850 сомона тӯҳфа дода мешавад. Беҳтарин иқдоми Иди Саиди Фитрай тезтар ҳаракат кунед, биёин харидорӣ кунед. Ина 2 метрай холодильники калони хушрӯй 6000 сомон. Холодильник доставка дора, 3 сол кафола дора. ина дарунша бинед чихе калони хушрӯй ба маразилникои поён дора, беҳад хушрӯй. ина поёнша мози нишон метиҳам. ина сета вай дора, кашак дора. ина тамошобинони азиз, беҳад нархош арзонай, беҳтарин мағозаи барои шумо ҳама вақт пешкаш мекунам. ина боз як холодильники беҳтарин ки ай фирмаи Блеск. ина маразилникаш поён да, холодильникаш боло да, 170 баландиш, нархаш 3900 сомон, тахфифи идона. тамошобинони азиз, як миксери Евролюкс ки ма худам тавсия метиҳам ҳамара Евролюкс беҳтарин миксерҳои чашкадори калонай тӯҳфа дора. ина ҳам миксерам сазовор мешавед, ҳам холодильники беҳтарина. ина даруни холодильник, ина калониша диден. бо сезон омадестай холодильникора барои ҳамин сезон бо тахфиф кардан ки пешай гарм шудан гирен духтаро. ина барои занҳо холодильник беҳтарин чиз. миксери 350 сомонае дар тӯҳфа бо кафолат дора. инами холодильник 3 сол кафолат дора. плюс доставка дора. доставкаам дора. бисёриҳо пурсиден видеои пешинада доставка ҳастай дохили шаҳри Душанбе, доставка ройгон. боз як холодильники дигар фирмаи Эмерҷи, беҳтарин холодильникай 3600 сомон нархаш, баландиш ҳами 160 сантиметр. боз як миксери беҳтарин тӯҳфа ба хотири ба муносибати Иди Саиди Фитр, беҳтарин миксерҳои нағзай Евролюксай. баъд холодильник доставка дора, 3 сол кафолат дора. биёин харидорӣ кунед дар мағозаи Ормонмол. ина даруни холодильник нархаш тамошобинони азиз 3600 сомон плюс доставка. ина холодильники беҳтарин харидорӣ мекунед, ҳам тӯҳфаро сазовор мешавед. ина тамошобинони азиз, газови плитаи Артел, ина беҳтарин плитаҳай, нархаш 2500 сомон плюс доставка плюс тӯҳфа. миксери Евролюкси 280 сомонае. ира кадоме ки медона мефаҳма нархша. беҳтарин миксере ки обороташай ҳама зурай, чизои беҳтарин мондагиан тӯҳфада ки ҳамун чиза бигирен, чизи нағз боз шумо да ҳалол шава ки ҳами истифода барен. ягон чизи фиреб фаҳм нестай. ҳама каса тамошобинон барои шумоай бо тахфифи идонаҳай харидорӣ мекунед. дар 2500 сомон соҳиби 2 чиз мешавед. ин духовка 4 сангаҳай, дарунаш дана грил пазакам дора, лист дора, 2 та лист дора. беҳтарин духовкаҳай, нархи арзон қати. дигар цветошам ҳастай. ина сери цвет, сафед. ина стиральниҳои беҳтарини LG варианти дубаиш, и дубайскишай, плюс як микроволновкаи Блеск тӯҳфа карда мешавад. нархаш 5200 сомон плюс 3 сол кафолат дора. доставка дора дохили шаҳри Душанбе, ройгон. беҳтарин инами LG оригиналай. ай ҳамаи чизаш маълумай. мефаҳмидагиё ина бинен.
тамошобинони азиз 5200 сомон да ҳам иблес беҳтарин микроволновкаи ҳамун нағзоай соҳиби ду чиз мешавен. LG 8,5 килога 5600 плюс доставка пилисос туҳфа. Инами стирални войма беҳтарин стирални 7 килоҳаяй рангшам беҳад ранги хушрӯ. Инами туҳфаш блендерои 350 сомона туҳфа мешава. 3 сол кафолат дора. Ба муносибати иди саиди фитр шумо ҳам харидорӣ мекунед, барои кухнира ҳам туҳфа мегирен, ҳам барои кори шуморо осон кардан. Стирални автомат, стирални машина автомат 7 килога войма 3300 сомонай нархаш. Инаиш стирални 10 килоҳа войма инвекторни мотор дора, қуввара кам истифода мебара. Баъд 5000 сомон нархаш. Дохили шаҳри Душанбе ройгон доставка доран. 3 сол кафолат дора. И беҳад калонай стирални 10,5 килоай. Баъд як анами пилисоси 600 сомонай нор туҳфа мешавад. И ҳамаш ба хотири иди саиди фитрай. Дӯстони азиз ҳаракат кунен, дер накунен, биёин харидорӣ кунен. турецки духовка тамошобинони азиз беҳтарин варианте ки мепурсем ки духовкаи чӣ намуд гирем арзонтар. ин ҳами туркстил оригинал нишай, ина оригинал нишай, оборотои соат ҳамаи чӣ дорад. баъд и як туҳфаи дигар дорад, инам хел вафлипазак 1100 сомон да харидорӣ мекунен, кафолат дора. ҳам соҳиби як таи дигар вафлипазак мешавем. беҳтарин вафлипазаки фирмаи Сонифера. ина тамошобинони азиз кондитсионери евро 2650 сомон 12 куба. ина хитоияй, инаи варианти сел дубаияй, иш 3000 сомон, хайр ина иш 3100 сомон. беҳтарин кондитсионерояй, ҳамаш 12 кубай. ина 2650 сомон евро. ина стиральниёи Саратов 6 килогаш 4000 сомон шудай скидка қатӣ. иҷада 8 килогаш ҳастай 5000 сомон буд 4600 кадагиян. ҳамиё ҳамаш скидка қатияй ба муносибати иди саити фитрай. дӯстони азиз, ина дар куҷое мебинед, нархура сравниват кунед, баъд биёин харидорӣ кунед. ина иш 6 килогай, ин моделои навай, дарша бинен, ҳамаш маълумай. стилш, дарш, сенсорнияй, инвекторни моторай.